Манзури шумост. Ба муносибати 25-уми солгарди Рӯзи Ваҳдати Миллӣ ва 30-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон конференсияи илмии амалӣ дар мавзӯи ваҳдату ҳамбастагӣ, ҳамдилӣ, дӯстӣ ва пайванди инсонҳо баргузор гардид. Воқеан, Рӯзи Ваҳдати Миллӣ дар таърихномаи давлатдории навини тоҷикон бо ҳарфҳои заррин сабт ёфта, ба маънои том рамзи муқаддаси сулҳ, ҳамдигарфаҳмӣ, амну осоиш, эҳёи иқтисодиёт, фарҳангу маънавиёт мебошад. Бинобар ин, ҳар як фарди Тоҷикистон вазифадор аст, ки аз ҷомеаи ободу демократӣ, фазои сулҳу амният шукргузорӣ намуда, барои зиндагии шоистаи имрӯза ва ояндаи дурахшони Тоҷикистон саҳми арзандаи хешро гузорад. Ба муносибати 25-умин солгарди Рӯзи Ваҳдати Миллӣ дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент пайваста чорабиниҳои гуногун баргузор мешаванд. Санаи 23 июни соли равон дар шаҳри Панҷакент конфронси илмии амалӣ дар мавзӯи ваҳдату ҳамбастагӣ, кафили ҳамдилӣ, дӯстӣ ва пайванди инсонҳо баргузор гардид. Раиси шаҳри Панҷакент, раиси Шӯрои шаҳрӣ Ҳаракати ҷамъиятии Ваҳдати Миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон Абдухолиқ Холиқзода дар бораи саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат дар имзои созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, тадбирҳо бахшида ба 25-солагии Рӯзи Ваҳдати Миллӣ ва 30-умин солгарди иҷлосияи таърихии Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон сухан гуфт ва ба ҳозирин иттилоъ дод, ки санаи 22 июни соли равон дар конфронси ҷумҳуриявӣ, бахшида ба 25-умин солгарди Рӯзи Ваҳдати Миллӣ, ки дар шаҳри Хуҷанд таҳти роҳбарии муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гардид, иштирокчиёни он зимни як муроҷиат бори дигар изҳор намуданд, ки бояд барои фаъолияти пурсамар ва рисолати созандаи таърихӣ дар самти ваҳдат, таҳкими пояҳои истиқлолият ва рушду шукуфоии Тоҷикистон ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар унвони баланд Қаҳрамони Тоҷикистон дода шавад. Ин пешниҳодро иштирокчиёни конфронси илмии амалӣ бо кафкӯбиҳои бардавом пазироӣ намуданд. Дар конференсияи илмии амалӣ собиқ вакили Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, иштирокчии иҷлосияи таърихии 16-уми Шӯрои Олии мамлакат Шириншоҳ Шафоатов ба сухан баромада, дар бораи лаҳзаҳои хотирмон ва душвори он солҳо ва аз тарафи вакилон ба маснади раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб намудани фарзанди фарзонаи миллат Эмомалӣ Раҳмон маълумоти муфассал дод. Раиси Кумиҷояи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Мурод Шукурзода, ректори Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент профессор Муаззамхон Ансорӣ, раиси Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат Облоқул Ризоев, муовини ректори Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон Фотима Сироҷзода, ноиби сарвари коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент Холмаҳмад Кӯчов, устоди Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мизроб Ғаффоров, собиқадори меҳнат Ҷумъабой Сангинов, сархатиби масҷиди ҷомеи марказӣ ба номи Хоҷа Муҳаммади Башорои шаҳри Панҷакент Аминҷон Ғаффорзода ва дигарон ба сухан баромада, бори дигар дар бораи арзиши муқаддаси миллӣ, ваҳдати миллӣ, саҳму талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ва Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сухан гуфта, пешниҳодот ва муроҷиати мардуми вилояти Суғдро ҷиҳати ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ додани қаҳрамони Тоҷикистон бори дуввум дастгирӣ карданд. Дар хотимаи конференсияи илмии амалӣ бо ин мазмун муроҷиатнома қабул карда шуд. Конференсияи илмии амалиро раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷамъбаст намуда, бори дигар дар бораи дастовардҳои давлату миллати тоҷик таҳти роҳнамоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони 31 соли соҳибистиқлолӣ ва 25 соли ваҳдати миллӣ андешаҳояшро баён намуда, ҳозиринро бо 25-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ самимона табрику муборакбод намуд. Бо мақсади тарғибу ташвиқ ва мавриди амал қарор додани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар мулоқот бо фаъолони вилояти Хатлон баён карда буданд, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Сӯҷина ташриф оварда, оид ба рушди соҳаи кишоварзӣ, истифодаи мақсадноки замин, захираи маҳсулоти хӯроквории хонаводаҳо, вусъати корҳои ободониву созандагӣ масъулинро вазифагузор намуд. Идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. Санаи 18 июни соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқоти хеш бо фаъолони вилояти Хатлон чунин таъкид намуданд: дар самти таъмин намудани фаровонии бозори истеъмолии дохилӣ бо маҳсулоти ниёзи аввалия, ташкил кардани захираи кофии онҳо, пешгирӣ кардани болоравии беасоси нархҳо, ба роҳ мондани фаъолияти муназзаму устувори ҳамаи соҳаҳои иқтисоди миллӣ, бо маром идома додани нақшаҳои созандагиву бунёдкорӣ, таъсиси ҷойҳои навикорӣ, ҷалби ҳарчи бештари сармояи ватаниву хориҷӣ, истифодаи самараноки манбаъҳои мавҷуда ва сарчашмаҳои иловагии рушд ва дигар тадбирҳо ҳар як роҳбар ва шахси масъул бояд масъулияти баланд ва муносибати ҷиддӣ зоҳир намояд. Барои дар амал татбиқ намудани чунин гуфторҳои сарвари давлат, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Сӯҷина ташриф овард. Зимни сафари кории хеш раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз заминҳои корами обӣ, заминҳои корами лалмӣ ва заминҳои чарогоҳи ҷамоати деҳоти Сӯҷина боздид ба амал овард. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз заминҳои корами назди ҳавлигии деҳқонон боздид ба амал оварда, ҳамчунин аз захираи зимистонаи онҳо дидан намуд ва аз навъҳои кишт намудаи гандум ва дигар маҳсулоти полизӣ боздид намуда, инчунин барои кишти такрорӣ ва ҳосили фаровон ба даст овардан ба масъулин як қатор дастуру супоришҳо дод. Ҳамзамон аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 58 ба номи Тошмирзо Сиддиқов дар деҳаи Дашти Малла боздид ба амал овард. Маврид ба зикр аст, ки дар муассисаи мазкур сохтани синфхонаҳои иловагӣ ҷараён дорад. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба хоҷагии деҳқонии Навбаҳор таваҷҷӯҳ намуд. Дар хоҷагӣ заминҳои корами обӣ 120 гектар, заминҳои корами лалмӣ 40 гектар ва заминҳои чарогоҳ 240 гектар мебошанд. Зимни боздиди раиси шаҳр бо фаъолияти саҳмдори хоҷагӣ Зиёев Абдурауф ошно гардид. Ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд, ки Абдурауф Зиёев дар як гектар замини обӣ боғи себ ва ангур бунёд намудааст. Аз соли 2018 инҷониб 3 гектар чарогоҳро ба гардиши кишоварзӣ дароварда, бо шинонидани дарахтони гуногун майдони ҷудошударо сарсабзу хуррам гардонидааст. Ҳамзамон саҳмдор ба асалпарварӣ машғул буда, ният дорад дар майдони 4 гектари дигар боғи намунавӣ бунёд намояд. Абдухолиқ Холиқзода бо деҳқонону хоҷагидорон ва масъулини соҳаи кишоварзӣ ҷамоати деҳоти Сӯҷина суҳбат намуда, вобаста ба иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои сарвари давлат оид ба самаранок истифода намудани заминҳо, гирифтани дусе ҳосил аз як замин, ба кишт пурра фаро гирифтани заминҳои назди ҳавлигӣ ва хоҷагиҳои ёрирасон ба таври кофӣ барои 2 сол захира кардани маҳсулот ва бо истифода аз таҷриба зиёд намудани боғу токзорро супориш дод. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшо Тошев. Идомаи барномаи иттилоотии Пайғом. Моҳи апрели соли равон зимни сафари корӣ ба шаҳри бостонии Панҷакент асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавзеи Дашти Қозии ҷамоати деҳоти Юрӣ дар маросими ташкили боғу токзори нав иштирок намуданд. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти парвариши дарахтону токзори ин мавзеъ шинос гардид ва ҳамзамон барои бунёди дарвозаи шарқии шаҳри Панҷакент ба меъморон ва дигар роҳбарони дахлдор дастуру супоришҳои мушаххас дод. Шаҳри Панҷакент боз ҳам ободу зебо мегардад. Дар даромадгоҳи шарқии шаҳри Панҷакент дарвоза сохта мешавад. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз қисмати шарқии шаҳр, ки бо ноҳияи Айнӣ ҳамсарҳад аст, боздид намуд. Ба масъулин дастур дод, ки лоиҳаи дарвозаро бо истифода аз унсурҳои миллӣ ва меъмории муосир таҳия ва пешкаш намоянд. Инчунин барои пешвози меҳмонон, ободу хуррам ва сарсабз гардонидани гирду атрофи дарвозаи шаҳр, бунёди иншоотҳои иловагӣ, нишастгоҳҳо, гулгаштҳову чароғонкунии ин иншоот ба нақша гирифта шаванд. Инчунин раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз мавзеи Дашти Қозии ҷамоати деҳоти Юрӣ аз ҳолати парвариш ва нигоҳубини ниҳолҳои мевадиҳанда, боғи интенсивии чормағз ва токзорҳое, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки моҳи апрели соли равон ба шаҳри бостонии Панҷакент сафари корӣ анҷом додаву ба бунёди ин боғу токзорҳо оғоз бахшида буданд, дида намуд. Зимни боздид раиси шаҳр дар назди масъулин вазифагузорӣ кард, ки дар байни қатори боғҳо кишти такрорӣ гузаронида шавад, зеро Пешвои муаззами миллат супориш доданд, ки ҳар як шаҳрванд ҳар рӯзи офтобиро ғанимат дониста, ҳар як ваҷаб замин ва обро мақсаднок истифода барад ва ҳосили фаровон ба даст оранд. Бо ин тарз зиндагии мардум ободу маводи захиравӣ барои хонаводаҳо бештар мегардад. Ҳамзамон раиси шаҳри Панҷакент аз фаъолияти фермаи чорвопарварӣ, ки аз тарафи соҳибкори ватанӣ Масрур Савриев ташкил шудааст, шинос шуд. Ба раиси шаҳр иттилоъ доданд, ки дар фермаи чорвопарварии мазкур 100 сар чорво парвариш карда шуда, чорво бо хошоки сабз таъмин гардида, барои давраи тирамоҳи зимистон хӯроки чорво захира карда мешавад. Маврид ба зикр аст, ки аз тарафи фермаи мазкур барои таъмини бозори истеъмолӣ бо гӯшт тадбирҳо амалӣ мешаванд. Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти омӯзиши шаҳрвандон ба касбҳои гуногун бо шарикони рушд ҳамкориҳои судмандро роҳандозӣ намудааст. Дар ин замина дар шаҳри бостонии Панҷакент маркази омӯзиши фосилавӣ ифтитоҳ ёфт. Идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома мутаваҷҷеҳ бошед. Дар маркази таълимӣ барои калонсолон воқеъ дар кӯчаи Терешкова синфхонаи нави компютерӣ барои дарсҳои информатика ва забономӯзӣ ба истифода дода шуд. Дар маросими кушодашавии синфхона муовини аввали вазири меҳнат ва шуғли аҳолӣ Абдулғаффор Раҳмонзода ва омӯзгори донишкадаи технологияи шаҳри Хуҷанд Суҳроб Охунҷонов иштирок намуда, ба касбомӯзони нав аз муҳимияти соҳибкасб будан ва афзалиятҳои он нақл карданд. Синфхона бо тамоми дастгоҳҳои наву замонавӣ аз қабили доскаи электронӣ, компютерҳо, гӯшмонакҳо, прожектор ва ғайра муҷаҳҳаз буда, метавонад дар як вақт то 20 нафар касбомӯзро ба таълим фаро гирад. Инчунин бо истифода аз технологияи муосир омӯзиши касб ба тариқи фосилавӣ низ имконпазир аст. Маркази шуғли фосилавӣ яке аз марказҳое мебошад, ки дар ин марказ шаҳрвандон метавонанд дар ҷои нишасташон бо кори доимӣ таъмин гарданд, яъне ки дар фосила кор кунанд. Ҳамчунин ҷавонон, мактабхонҳо, умуман он нафароне ки хоҳиш доранд, метавонанд ба маркази мо ҷалб шаванд, аз рӯи барномаи махсус омӯзиш гиранд ва ба кори фосилавӣ таъмин гарданд. Дар ин маркази таълимӣ касбҳои дӯзандагӣ, кафшергари барқ, сантехник, қаннот ва асосҳои компютериро ба роҳ мондаанд, ки 4 нафар устодони доимӣ ва 2 нафар ба тариқи шартнома ҳамарӯза аз соати 8 то 17 ба даҳҳо касбомӯз дарс мегӯянд. Ин ҷо курсҳои якмоҳа, думоҳа ва семоҳа амал мекунанд, ки аз интихоби худи касбомӯз ва шароити вай вобаста аст. Танҳо аз аввали сол то ҳамин рӯз 425 нафар касбомӯз дар ин даргоҳ таълим гирифта, соҳиби шаҳодатномаи касбӣ шуданд ва умед меравад, ки ин рақам дар соли оянда дучанд хоҳад шуд. Қайд кардам ба маврид аст, ки шахсони дорои статуси бекорӣ имконияти таҳсили ройгонро дар ин макон доранд, то зиндагиашон беҳбудӣ ёбад. Марказ аз соли 2011 ба ин сӯ фаъолият дошта, таи ин муддат ҳазорҳо нафарро соҳиби шаҳодатномаи касбӣ гардонидааст, ки имрӯз онҳо бо истифода аз донишу малакаи омӯхтаашон дар самтҳои мухталиф кор мекунанд ва рӯзиашонро меёбанд. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷа барномаи иттилоотии Пайғом ба поён мерасад. Дар рӯзҳои истироҳатӣ барои ҳар яки шумо истироҳати хушу бо фароғатро хоҳонем. Хайр, то барномаҳои навбатӣ шоду пирӯз бошед.